Салом дӯстон, мо мехоҳем имрӯз бо шумо ан ҳамин хел шашлик дар тафдонро тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин ба мо лозим аст фарш, приправа, як кам тарагнон, як пиёз, 3 зубчик чеснок. Фаршро гирифта бо ҳамин тарз мегузорем ва аз болояш аз турбтарошак аз дандонакҳои майда чеснокро мегузаронем. Аз дандони каме калонаш бошад пиёзро мегузаронем ва нонро низ аз дандонаҳои калонаш мегузаронем. Вақте ки ҳамаи маҳсулотҳоро мо гузарондем, намак ва приправаро якҷоя мекунем. Дар ин ҷо мо 2 қошук кетчуп ва 1 қошук равған гирифтагием. Онро низ якҷоя мекунем. Нағзакак ҳамроҳ мекунем. То ана ҳамин хел шуданаш мо якҷоя мекунем ба муддати 10 дақиқа ва дар як косаи дигар гирифта ба муддати 30 дақиқа мегузорем. Баъдан дастамонро дар об тар карда ана ҳамин хел ба анамин намуд гирифта дар чӯбчаҳо ба ҳамин шакл дар лалаи тафдон мегузорем ва ба муддати 25-30 дақиқа дар тафдон мемонем. ана шашлики мо тайёр шуд. Ба ҳама иштиёи таом ҳатман подписатсия кунед, лайкро фаромӯш накунед. Дӯстони азиз,